салому дуруди беандозаи хелшро баҳратон арз медорем ҳамдиёрони азизу арҷуманд ва бинандагони ҳамешагии шабакаи ҷаҳонии ютуб ҳамнаво. мо кормандони шабакаи ҷаҳонии ютуб на танҳо барои худ, балки барои кулли миллати тоҷик ки дар дохил ва хориҷи кишвар ҳастанд кор ва фаъолият мебарем. тақдир инсонҳоро ба ҷое ки намебарад ва тақдир инсонҳоро ба чӣ корҳое ки водор намесозад. инсон дар ҳама давру замон дорои мушкилотҳои гуногун буд ва ҳамеша наздикон ва пайвандон ва як миллат бо ҳамдигар сарҷамъ буданд ва ба якдигар кӯмак мерасонданд. имрӯз мо шабакаи ҳамнаво низ хостем то як оиларо кӯмак расонида бошем. оя ва дилноза 14 ноябри соли 2004 дар шаҳри ваҳдат таваллуд шудааст. номурда мутаассифона дорандаи бемории рӯҳӣ мебошанд ва 9 марти соли 2021 бинобар сабаби доштани бемории рӯҳӣ аз хона баромада то ба ҳол бедарак аст. падариса кунед то ой ва дилноза зудтар пайдо карда шавад. ҳамзамон ҳамдиёрони азизу мӯътабар, бинобар сабаби оне ки шумо хоҳед ба мо боварӣ эҳсос намоед, падари худи ой ва дилноза ба мо навореро равон намуданд. салому алейкум, ман сокини шаҳри ваҳдат. падари оя ва дилноза аз соли таваллудаш 2004 ноябр бо сабаби касалии рӯҳӣ буданаш 9 март соати 17 аз хона баромада. аз муддати 3 рӯз мешавад ки мо аз ин духтар на хатат на хабар. касоне ки мебинанд хоҳишмандем бо ин номерҳо занг зананд. ҳамдиёрони азизу мӯътабар, мо умедвории комил дорем ки ҳар яки шумо чун ин духтарро бубинед, ҳатман ба рақамҳое ки айни ҳол дар рӯи экранҳои шумост занг хоҳед зад. расми гулдухтари бо номи ой ва дилноза ки гум шудааст айни ҳол дар рӯи экранҳои шумо намудор мебошад ва миллати тоҷик аз азал дастгири ҳамдигар буданд, ҳастанд ва хоҳанд монд ва шумо низ ин феълу рукни зебои тоҷикиро фаромӯш нахоҳед кард ва дар пайдо намудани ой ва дилноза ба мо ва ба падараш кӯмак хоҳед расонд. ассалому алейкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. хеле ки мебинед омодагӣ барои омади ҷашни наврӯз аст ки ин ҳам боиси ифтихор аст ки ватани азизи мо тинҷу ором аст ки дар тамоми ҷаҳон ин беморӣ паҳн шудааст ва ҳеҷ кас наметавонад ки ба корҳои худ барои ҷашнҳои худ машғул шаванд ва албатта ки ҳамеша ватани азизи мо ҳам тинҷу орому сабз бимонад. лайк падилиса кунед, ба ҳазор мешинем тамошо мекунед. соҳиби ин ватан, соҳиби ин ватан, соҳиби ин ватан, на меҳмонам. тӯли чандин солҳо аст ки дар он ҷо кору фаъолият мекунанд ва фикр мекунед ки бисёриҳои шумо мехоҳем ватанро бубинед ва ман имрӯз тасмим гирифтам ки шаҳри душанберо, ними шаҳри душанберо барои шумо навор мекунам ва пешкаш шумо мегардонам бубинед зебогиҳои шаҳри душанберо. барои пешрафти кори мо лайк ва падилиса кунед, бишинед, ба ҳазор тамошо кунед, худро дар Тоҷикистон эҳсос кунед. ёд кардам очаҷон хонаву айвони тра, нони гарму шакарови лаби чагдони тра, шиштанои лаби боб дидаи пазмони тра, хандаҳои шакарину лаби хандони тра, дар дили боғи падар ҷилваву ҷавлони тра. очаҷон фаҳмидам нав ғами ҳиҷрони тра. очаҷон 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 очаҷон
آچا جان ای آچا جان ای آچا جان جان آچا جان хуш дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинед омодагӣ барои ҷашни наврӯз ки ин ҳам боиси ифтихор аст ки ватани азизи мо тинҷу ором аст ки ин хел ҷашнҳоро мо хушбахтона пешвоз мегирем ва ҳамаи шуморо бори дигар барои омадомади ҷашни наврӯз табрик мегӯем. худованд ҳамеша сабзу хӯрам бимонед. яке аз нафароне ки дар шабакаи ҳамнаво тамошо мекунӣ ака. Яким худта муаррифӣ ку бародарҷон. Номи ман Орзу, ман аз ноҳияи Фархо. Яке аз тамошобини канали мо. Канали ҳамнаво. Бале, саломат бошед. чӣ гуфтанӣ барои тамоми ҳамватанон? Барои ҳамватанон гуфтане ки ҳамеша ватани мо тинҷ боша, ҳамаро ба ин ҷашни наврӯз табрик муборакбод гуфтанем. ҳама дар хушии ҳамеша савз бимонанд. ҳамеша савз бимонанд, бале. ғариборо салом расонед. Бале, ғариборо худо нигаҳбон боша, дар корашон баракат боша. خدا اینجا صورت گیری ها؟ بله ما اینجا صورت گیری. چه کار برو چه بفهمم برادر را بفهمه که در وطن اون کار هم هست. بله کار بهترین این اینجایی که بچه‌ها دستن طبق سمنک ده اینجا. طبق سمنک. بله بله طبق سمنک اگه با سزون کار شما میشه اینجا صورت میگیرن برای طبق. پس ایرا سوز کردن بهترین میشه کار برو. بهترین خیلی موفق باشید. مقصد دیگه که آدم که بخواد کار کنه پول بیاوه بله بله همه اینا واسه در وطن خون همه اسلام میره همون جامعهشون بود همین جامعهشون هست اینا باید صورت گیره که باید اینا این خطی در شهر دوشنبه زندگی شب پیش برده است همون جام کار میکردیم همین اسلام میافتیم این جام کار کسی همون اسمش میره مقصد دیگه ما که کار کنیم هم وقت میشه. خوش دوستانی عزیز در اینجا باغی استاد رودکی است که همه شما میدونید. من خواستم در سالی 2021 با نوار گیرم. بهترین همه تینجو آرام شکرانه تینجو آرامی و این هم باعثی افتخار همه ما و شما است که وطن ما سبز و خورم است. نه میین با حضور میشینین هیچ که در کوردور نیست. اینا مرامت نه خوب از خود همون باغی استاد رودکی با نوار گرفته هستم. چه که میبینید دوستان عزیز در اینجا بینای بلند در حقیقت زیبا میشود که در یک راه هست، یعنی در یک راسته میگیم. در یک راسته الان نگاه کنید که چند تا کران هست که در اینجا همش بینا میشود. یعنی که ببینید دوستان خود ببینید، من نه دروغ میگم نه هیچ. اگر شما نیز میخواهید که حجت‌های رسمیتون که گم شده است و یا خویش و اقربایی که بنا سبب‌های گوناگون گم شدن و در شبکه ما گذاشته باشید، بر رقم‌هایی که عین حال در روی اکران‌های شما نمودار است گذاشته باشید. کانال ما در سامانه یوتیوب همنوا ابونه شو و از ویدیوهای نو با خبر باش.